салом арз мекунам ба ҳамаи назидоне ки ин лаҳза уморо тамошо доранд ва ҳоло соат ба вақти Прага 11:03 дақиқа аст. Баъд аз 2 соати дигар дар ҳамин студия ман барои шумо хабару гузоришҳои муҳими имрӯз чоршанбе 21 февралро хоҳам гуфт ва умедворам ки чун ҳамеша дар барнома имрӯз низ моро ҳамроҳӣ хоҳед кард. намози охирин дар шаҳри Кӯлоб дар куштори бераҳмона ду бародаро айбдор мекунанд ки яке аз онҳо дар синфи даҳум мехонад. дар орзуи баҳори нав сокинони деҳоти марзии Хатлон роҳҳои рафтуомад бо Ӯзбекистонро обод месозанд. ба деҳои торики ноҳияи Рашт барқ меояд ва ки дар амалӣ шудани орзуи 20 солаи сокинони ин минтақа саҳм дорад. дар барнома имрӯз бароятон хоҳем гуфт ишқи ноком ва ё бадгуфтории устодони донишгоҳ, сабабҳои худкушии муқаддасро дар Украина бо ҳам дар як гузориш матраҳ хоҳем кард. албатта ин танҳо чанде аз хабару гузоришҳои имрӯзи мо ҳаст. мавзӯъҳои дигар низ ҳаст ки дар муддати 15 дақиқа бароятон бо тафсил қисса хоҳем кард. фаромӯш накунед ки моро метавонед тариқи пахшу мустақим дар Озоди видео YouTube тамошо кунед ва ҳамчунин дар сомонаи мо www.ozodi.org. ташаккур ки бо мо ҳастед ва интизорем ки имрӯз низ моро ҳамроҳӣ хоҳед кард.